ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номераи имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран астае ки мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиса кунед. дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи ваҳдат гуфтага аст. мегӯяд неки сари падъёмшам мегӯян номшам хел сари падъёмам ном дошта. дӯстон, хайбо дигар маълумотша мегирен. опиши маҳсулоти заминашон 8 сотих замин аст ки аз 8 сотих ҳам мегӯяд зиёдтар аст, неки 8 сотих ҳисоб мекунем. 6 дар хона кардагӣ тайёр ки 2 дар хонаш барои зиндагӣ уже тайёр аст, яъне ки дигарош камтар ремонтшон нопура. дӯстон, 2 подвал дорад, ошхонааш қатъи баняшам дар дурунш аст. ремонти хона ремонтуш яъне ки средни навош, яъне ки басрамеблок ва трезаҳои пластикӣ дар дарои нав қатъи омода шудааст. дар ахтони мевадиҳанда дар ҳуҷҷатҳои хона 100% мегӯяд бо нархи 210 000 сомонӣ мефурӯшем. боз мегӯяд савдо ҳам мекунем дар назди хона, яъне ки маслиҳат мекунем силошунасум дар корай. дигар маълумотҳои продуктсиони аст дар рақамҳои тоҷикистоншон ва рақамҳои расияшон аст. имо васат пайваст ро марҳамат дигар маълумотша аз худашон гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ҷамоати Чорбог гуфтага аст, кӯчаи Садиқ, хонаи 245. хоб, маҳсулоти заминашон 6 сотих замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёр ки 1 та калидор кухни баняш дар дуруни хона ҳастай. боз қахтиша метагад термикс обсветча мегӯяд пайсен аст. боз як хонаи дигар мега 6 ба 3 аст мега ваш меҳмонхона мега аш ваш аделнай, яъне ки ремонти ваш мега нопураста меҳмонхона. дӯстон, яъне ки аделна аст. ошхона баняш аст, дар ахтони мевадиҳанда дорад, обсветча аст. дар наздикии хона мега хоб, мактаб Садиқ мега хело наздик аст ва супермаркети калона мега нав кардага мега супермаркет беҳад мега продукташ арзона мега, яъне ки барои зиндагӣ мега яке чизе ки харен арзон дорад. дӯстон, срочна мега бо нархи арзонтар карда мефурӯшем. $25,000 ки дӯстон, боз арзон ва муомилаи хуб мекунем мега. ҳуҷҷатҳои хона 100% вариантҳои алишам ҳастай. ягон квартира ягон чи аз шаҳри Душанбе алишам мекунад, кадомитон мехарен. рақамҳошон дар поини видео марҳамат дигар маълумотша аз рақамҳошон гирем. квартираи фурӯши навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино, дар 33 микрорайон гуфтага аст, лаби роҳда қарор пеши ориентор китайская стена. амихел маълумот аст. як хонага квартира аст. дӯстон, дар 5 ошона қарор дорад, яъне ки доми 9 ошона аст, дар 5-маш қарор дорад. 40 квадрати метр аст ки обсвей дорад, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, ремонти хуб аст бо шароитҳои зиндагӣ. таъмина срочна мега мефурӯшем ки яъне ки квадрат, яъне ки ранги духонагам када мешавад бо нархи 285 000 сомонӣ. боз мегӯяд савдо ва муомилаи хуб мекунем дар назди квартира. лаби роҳи калонда қарор дорад. дӯстони азиз, боз муомилаша дар назди квартира мега гап мезанем. марҳамат дигар маълумотша аз худашон гирем, кадомитон мехарен занг зада боз пурсем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар маҳаллаи ҷавалла гуфтага аст. айвадан асос мега 1-4 километр камтар болотар аст. дӯстон, ки срочна мегӯяд мефурӯшем. опиши маҳсулоти заминашон мегӯяд 6 сотих замин аст ки 2 дар хона мега кадагем хона мега коробка аст, яъне ки сохтмонш нопура. гирди хона қатъи замин мега полни худ маҳкам обсвет дорад, даврӯза часпондагия. то хонара мега роҳш мега асфалт амихел аст. дӯстон аст ки 2 та роҳ дорад. боз мегӯяд срочна мега савдо мекунем бо нархи 169 000 сомонӣ ки 6 сотих замин 2 дар хонаи коробка кардагия. кадомитон ки мехоҳед аз шаҳри Душанбе, аз территорияи ваданасоса қариб аст, марҳамат рақамҳошон дар поини видео, фақат шумо лайка фаромӯш накунед ва то охираш тамошо кунед.
квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Инам дар яъне ки пойтахт райони Фирдавсида гуфтагааст, куҷошта нагуфтанд, фақат адреси пура дар райони Фирдавсӣ. Якхонага квартираи бардорон дар 10-ум ошина қарор дорад, нагуфтанд ки лифт дорад, яъне ки мумкин ки дошта бошад. Барадор узри зиёд аз мо вобаста намекунам, маълумоташ аз соҳибашон амихел роӣ карда ҳастанд. 32 квадрати метр аст, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона ҳамаш ҳаста мегӯяд, бо нархи арзон мефурӯша мегӯяд, яъне ки хона ҳамаи чизои лозимиш аст. оби гарми хунук, термос, кондитсионер, ремонташ 100%, ҷои нағза мегӯяд, пеши домда мегӯяд, ҳамаи чизои лозимӣ ҳаст. бо нархи 260 000 сомонӣ дигар савдош мегӯяд аз назди квартира мекунем. кадоме ки харидори аниқ наличи сум дошта бошад, ремонти хона замонавӣ, ҳамаш қоидавӣ. маълумот дигар маълумоти пура аз рақамҳои поён буда. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстони азиз. инам қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Истиқлол гуфтагааст соҳибшон. обши маҳсулоти заминашон 8 сотих замин аст ки 3 дар хона, якта калидори духтагааст ки хона коробка аст, борош пӯшондагӣ, яъне ки камтар сохтмонои дуруни хона нопур аст. гирди хона полни худ бо семволок маҳкам даврӯзаи нав часпондагааст. монтажам кадаги дӯстони азиз симошам гузаронагааст, фақат шукатур ҳамихел кора мондагааст. хайбо дигар маълумотша аниқ када мегирен. бо нархи 130 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегӯяд камтар дигар муомила ва савдошам мекунем дар назди ҳамин хона. хона мегӯяд 360 сом дар кора, бо нархи арзон мефурӯша, мегӯяд 8 сотих замин, 3 дар хона, коробка духтагӣ. дигар маълумотҳои пура аз худашон бардорон. шумо агарам хари хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин дошта бошед, дар номери имо васаб рӯй кунед, фурӯш дар рекламада мемонед. квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино дар пушти церков гуфтагааст соҳибшон. открити лестница квартира аст. якхонага квартира аст дӯстон дар 4-ум ошина, қарор дорад 23 квадрати метр. об свет мега гузарондагааст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, яъне ки термос отдельно ҳаст ки дӯстон хона ремонтиш хуб аст, бо шароитҳои зиндагӣ лозим, яъне ки таъмин аст. открити лестница мега лифт надорад, садош намегӯяд, бо нархи арзон мефурӯшем. 227 000 сомонӣ нархша. камтара дигар бо арзонам мекунем, мега кадоме ки мехарад аввал биёд квартира аз пеш бинад, мега бо камтара дигар арзон мекунем. бисёри баъд не камтар арзон мешавад баъдро. ба кадоми шумо квартира ки лозим аст, маълумот рақамҳошро дар поини видео метавонед ки дигар маълумоти пуроша аз ҳамин рақамҳошро гиред. аз шумо хоҳиш ки як дона лайки бепулам мондан гиред то охираш тамошо кунед. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстони азиз. инам қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар ҷамоати Абдулвосиев гуфтагааст деҳаи Чинор, яъне ки шаҳри Ваҳдат деҳаи Абдулвосиев, деҳаи Чинор, яъне ки замини холӣ аст. замин 8 сотих замин аст ки замини холия мега обия мега. инҷа одамо уже зиндагӣ доран бардорон азиз ки шумо метавонед ки зиндагӣ не хона, яъне ки замин мега ҳуҷҷатош мега сертификат, яъне ки фармони замин бошад барои хона кардан, яъне ки фармон дорад. салошта мега бо нархи 65 000 сомонӣ савдо ва муомила мекунем. дӯстони азиз ки сангпанги хали бо дар наздикиш ҳаст. дигар маълумотҳои пура аз соҳиби замин бо нархи 65 000 сомонӣ. маълумот дигар маълумотша аз рақамҳои поёнда гиред. фақат дӯстони азиз хоҳиш ки лайкҳоро фаромӯш накунед, мондан гиред. квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Зарафшон, яъне ки пеши супермаркети Иовар гуфтагааст соҳибшон. духонага квартираи саҳиббардорон дар 7-ум ошина қарор дорад 52 квадрати метр аст ки доми 10 ошина мега, лифт мега, ҳамаш кор мекунад мега, ремонти хона замонавӣ, отопление, яъне ки шифонер, кондитсионер, термос ҳамаш қоидавӣ мега, бо ҳамаи чизои лозимиш, яъне ки евроремонти замонавӣ кардагӣ аст. бо нархи 307 000 сомонӣ боз мегӯяд савдо ва муомилаи хуб мекунем дар назди квартира. ба кадоми шумо квартира ки лозим аст, маълумот рақамҳошро дар поини видео аст, метавонед ки пура када дигар маълумотша аз рақамҳошро гиред. дӯстони азиз, шумо агар квартираи фурӯшӣ, замин, хона, яъне ки мошин, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, маълумотҳои пураша, қатъи сураттош дар номери имо васаб рӯй кунед, фурӯш дар рекламада мемонед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои лӯчоб гуфтагааст, яъне ки сари ҳавз мегӯяд, яъне лӯчоб пеши сари ҳавз. ҳамин хел маълумот аст, хай дигар маълумотша мегиред.
6 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардаги як хонаш мега уже тайёр аст, 2 та баня дорад, яъне ки ошхонаш ҳам дар дуруни хона ҳаст дӯстон, ки бо нархи 210,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. нашуд арзон кардан ягон чиз гуфтагӣ нест. баъд духонаге ки сехонага мега алиш мекунем мега аз шаҳри Душанбе болоиш пул метиҳанд. кадомтон ки ҳам хеле малқуб бошад маромат дигар маълумот бошад аз рақамҳои поёмда гирем. дӯстони азиз, фақат одамони харидор хоҳиш карда ки беҳуда занг назад одами коргар будиян, кадомтон ки мехаред фақат одамои алиш мекардаги ки одамои харидор бохай, кадомтон харидор аниқ бошед, дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон мегирен. дӯстони азиз, фақат аз шумо хоҳиш ки лайкора мондан гирен то охираш тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар Савхоз гуфтагӣ аст. деҳаи ҷавонон ҳами хеле маълумот аст. хоб маҳсулоти заминашон 5 сотиқ замин аст ки 2 дар хона кардаги ки хона яъне коробка аст, якта калидор кухнӣ, 2 таи дигар яъне ки ҳамхали баняш ҳам қадиш ҳаст. об свет мега дорад, мегад хона хай коробка дӯстони азиз ки ремонтча хитон мекунем бо нархи арзон мегад мефурӯшем, яъне ки бо нархи 105,000 сомонӣ ки боз як ҳама аз дигар қум санг ҳами хел чизола гирди замин, яъне ки хона полни худ маҳкам аст. соҳибшон мега бо нархи арзон мефурӯшем, фақат одамони харидор срочна сум дарокора дар ноҳияи Ёвон, яъне ки Савхоз деҳаи ҷавонон. дигар маълумоти пурра аз рақамҳои поёмда. дӯстони азиз, фақат шумо лайка фаромӯш накунед то охираш тамошо ки ба шумо чӣ хона замин квартира дакора нависед. албатта мо ҷудо карда дар видеои оянда хонаи гуфтагидона пешкаштон мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар табачка гуфтагӣ аст, яъне ки гиперазем, яъне ки хона дар табачка ҳам хеле маълумот аст. кадоме ки медонад хай дигар маълумот ҷа мегирад. обшум заминашон мегад 3 сотиқ замин аст ки 3 дар хона, якта калидор, ошхона, баня ҳамаш аст ки хона средни ремонти миёна, гирди хона маҳкам, яъне ки об свет ҳам дорад, мега бо нархи арзон мефурӯшем бо нархи 210,000 сомонӣ. дӯстони азиз, ки пеши мошинбозори пешина мега, яъне ки гиперазем наздики мошинбозори пешина да қарор дорад. бо нархи арзон мефурӯшем мега ба квартира ҳам алиш мешавад. кадоме ки якхонага, духонага, сехонага ҳам дошта бошад аз шаҳри Душанбе масъалат карда мега алиша мекунем. ба кадоми шумо агар ки харидор бошед ки вариантҳои алиш дошта бошед, маҳрамат рақамҳошон мондагӣ, дигар маълумоти пурра аз рақамҳои телефоншон бадор маҳрамат занг занед. шумо агарам хеле хонаҳои фурӯшӣ заминӣ ё ки замини холӣ, мағоза, квартира, хона, мошин, ягон техника, гову мол барои чизе ки реклама дошта бошед, дар номери имо васаб роя кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем. ин буд 12 хонаи фурӯшии мо. то видеои оянда.